салому дуруди бепоёни моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиш. бо таманнуи таҳсиятии комилу умри бардавоми шумо шурӯъ мекунем ба хабару гузоришҳои барномаамон. дар студия Алиҷон Талбаков. чанде қабл дар шаҳри Лондон тибқи қарори Федератсияи байналмилалии теннис мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теннис байни наврасон барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба рӯйхати бозиҳои байналмилалӣ оид ба теннис ворид карда шуд. бино ба иттилои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2020 дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теннис барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагони беш аз 30 давлати дунё иштирок менамоянд. ба рӯйхати мусобиқаҳои байналмилалӣ ворид намудани мусобиқаи мазкур шаҳодат аз он медиҳад ки Тоҷикистон дар заминаи сиёсати варзишпарваронаи пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонист варзиши тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ намуда барои варзишгарони тоҷик шароити созгор ва инфрасохтори зарурӣ фароҳам оварад. ёдовар мешавем бо фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 19 марти соли 2005 инҷониб ҳамасола 23-27 август дар шаҳри Душанбе мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теннис байни наврасон барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида мешавад. мақсад аз баргузории мусобиқаи мазкур рушд додани ин намуди варзиш дар ҷумҳурӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим, муттаҳидӣ, ягонагӣ ва дӯстӣ миёни миллатҳою варзишгарон мебошад. дар шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупорӣ ба фаъолони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва инкишофи варзиш дар соли 2019 баргузор гардид. гузоришамон дар ин хусус. дар маросими супурдани ҷоизаҳо муовини сарвазири ҷумҳурӣ, раиси шӯрои рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим, раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳтам Абдуллозода, муовини раиси шаҳри Душанбе Мавсума Муинӣ, роҳбарони вазорату идораҳо, федератсияҳои варзишӣ, собиқадорони соҳа, варзишгарон ва ҷавонони фаъол иштирок намуданд. Азим Иброҳим зимни сухани табрикӣ изҳор дошт ки бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурӣ, президенти Кумитаи миллии олимпӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи варзиш сол то сол рушд мекунад. дар маросими ҷоизасупории рушди тарбияи ҷисмонӣ ва инкишофи варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба 42 нафар варзишгарони беҳтарини сол ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим гардид. аз ҷумла ҷоизаи мазкур ба Дилшод Назаров дар варзиши сабук барои ҷойи якум дар чемпионати Осиё дар Қатар ба маблағи 75,000 сомонӣ, Баҳодур Усмонов дар бокс барои ҷойи якум дар чемпионати Осиё ба маблағи 75,000 сомонӣ сарфароз гардонида шуданд. соли 2019 хеле соли бобарор буд барои ман. ман ба 7 мусобиқа иштирок кардам, 5 та медали тилло, 1 та нуқра, 1 та билинҷӣ овардам. Темур Раҳимов дар куштини дзюдо барои ҷойи дуюм дар чемпионати Осиё ба маблағи 50,000 сомонӣ, Комношои Устопириён дар куштини ҷудо барои ҷойи дуюм дар чемпионати Осиё ба маблағи 50,000 сомонӣ сарфароз гардонида шуданд. ман бори дуюм аст ки ба ин ҷоиза шомил мешавам. бори аввал соли 2017 дар қаҳрамонии ҷаҳон ҷойи сеюм ва қаҳрамонии Осиё ҷойи дуюм гашта будам, соҳиби ҷоиза гашта будам. имсол хушбахтона дар чемпионати Осиё иштирок кардам ва сазовори медали нуқра гаштам. ҳамасола варзишгарони беҳтарине ки парчами давлати худро дар арсаи байналмилалӣ мебардоранд ба ин ҷоиза сазовор шудам. ба ман муяссар шуд ки соли 2016-2017 ду маротиба чемпиони Осиё ва 2018 дар бозиҳои осиёӣ ва 2019 боша имсол дар чемпионати Осиё сазовори медали нуқра гаштам. ба ман муяссар гардид ки ман 4 маротиба ин ҷоизаи президентиро ишғол кунам. Сомон Маҳмадбеков дар куштини ҷудо барои ҷойи якум дар чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон дар шаҳри Марокаш, Шаҳриёр Даминов дар қайиқронӣ барои ҷойи дуюм дар чемпионати Осиё дар масофаи 3600 метр дар Чин, Шаҳриёр Даминов дар қайиқронӣ барои ҷойи сеюм дар чемпионати Осиё дар масофаи 25 километр бо маблағи 75,000 сомонӣ сарфароз гардонида шуданд. Для меня этот год является самым успешным в моей карьере пока. Я смог выиграть юниорские первенства мира до 21 года и взял бронзу большого шлема в Японии.
24 ноября. Это является один из самых престижных турниров. Я считаю, что этот год я выложился, смог выложиться на 100%. Иншаллах, в следующем году цель только олимпийская медаль. Иншаллах. минадори худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонидани ҳастам ки ин ҷоизаро таъсис кардааст ки як такони хеле хуб мебошад дар соҳаи варзиш ва мо варзишгарон боз ҳам кӯшиш мекунем ки парчами давлати худро боз ҳам баланд ва баланд бардорем. ғаниҷон ғаниев аз рӯи ҷудо барои ҷои якум дар чемпионати осиё байни наврасон бо маблағи 18750 сомонӣ, шодмон ризоев дар гӯштини ҷудо барои ҷои дуюм дар чемпионати осиё байни ҷавонон бо маблағи 12500 сомонӣ, аҳлия муъминова дар гӯштини ҷудо барои ҷои сеюм дар чемпионати осиё байни наврасон бо маблағи 6250 сомонӣ, абубакр шукуров дар гӯштини тарзи озод барои ҷои сеюм дар чемпионати осиё байни наврасон дар шаҳри Нурсултони Қазоқистон бо маблағи 6250 сомонӣ, Мусафо Ахмедов дар гӯштини тарзи озод барои ҷои дуюм дар чемпионати осиё байни наврасон шаҳри Нурсултони Қазоқистон бо маблағи 12500 сомонӣ сарфароз гардонида шуданд. می‌خواهیم که باز در آینده کوشش‌های زیاد کردم در دیگر مسابقه‌ها نیز اشتراک نمایم. می‌نداری خدا به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان می‌رسانیم که برای ما جوانان چنین مراسم‌ها را پیشنهاد نمودند و ما می‌توانیم اشتراک نموده پرچم عزیز خویش را بلند برداریم. Хочу поблагодарить комитет физкультуры Федерации футбола, что меня второй год назначает лучшим тренером года. Знаете, это очень приятно. И за 4 года работая мною, я вывел, как говорится, на чемпионат Азии, на чемпионат мира. И в этом же году, в 2019 году, мы опять же вышли, взяли путевку на чемпионат Азии, который состоится в следующем году в Узбекистане. Поэтому мы, тренера, мы готовы работать, отдавать все силы за нашу родину, за Таджикистан. хушқадам хусравов дар гӯштини самбо барои ҷои сеюм дар чемпионати ҷаҳон шаҳри Сеули Корея бо маблағи 30,000 сомонӣ, Сорбон Латипов дар гӯштини самбои размӣ барои ҷои сеюм дар чемпионати ҷаҳон бо маблағи 30,000 сомонӣ сарфароз гардонида шуданд. варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи байналмилалӣ ба хотираи мураббии хизматнишондодаи Қазоқистон Галим Жарилгапов ки дар шаҳри Қарағанда баргузор шуд 2 медали тилло ба даст оварданд. Ба иттилои дафтари матбуоти Кумитаи миллии олимпии Қазоқистон мусобиқаи 36-уми байналмилалӣ ба хотираи Галим Жарилгапов дар маркази бокси ба номи Серик Сапаеви Қарағанда бо иштироки варзишгарони Қазоқистон, Қирғизистон, Муғулистон, Русия, Тоҷикистон, Узбекистон, Финландия ва Чин аз рӯи 13 вазни олимпӣ 8 вазн миёни мардон, 5 вазн миёни занон сурат гирифт. мушзани тоҷик Бахтиёри Мирзо Муҳаммад дар рақобатҳо дар авази то 75 кило бар Бекболат Абдукарим, Ёрсултан Советов ҳарду аз Қазоқистон ва Артур Захарченко аз Русия пирӯз шуда ба финал баромад. ӯ дар қувваозмоии ниҳоӣ бар Беринбай Нуримбетов аз Қазоқистон ғолиб омада ҷои аввалро соҳиб гашт. медали дуввуми тиллоро ба Тоҷикистон Шаҳбоз Неъматуллоев овард. ӯ дар вазни то 81 кило бар Баҳром Фозилов аз Узбекистон, Денислом Абдешев, Жанилбек Картбоев ҳарду аз Қазоқистон дастболо шуда ба даври ниҳоӣ роҳ пайдо кард. Шаҳбоз дар финал Эркбулан Акимбайро аз Қазоқистон шикаст дод. ҳамчунин мушзанҳои тоҷик дар аввалин мусобиқаи Гранд Слами Осиё оид ба бокс ки рӯзҳои 18-22 декабр дар шаҳри Сиамени Чин баргузор шуд 2 медали нуқра гирифтанд. медалҳои нуқраро Наврӯз Ҷафоев дар рақобатҳо дар авази то 81 кило миёни мардон ва Фарида Самиева дар авази то 51 кило миёни занон ба даст оварданд. дар соли 2019 дастпараварони Федератсияи ғайрикасбии Унифайти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва осиёӣ 8 медали тилло, 9 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба хазинаи варзишии тоҷик оварданд. мусобиқаи кушода ки дар шаҳри Душанбе гузашт охирин сабқати расмӣ дар соли равон маҳсуб ёфт. мавзӯъро ҳамкорамон идома медиҳад.
мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбии унифайт дар маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. Дар сабқат ба ҷуз дастаҳо аз шаҳри Душанбе, инчунин аз шаҳру навоҳӣ то бе марказ иштирок карда барои касб кардани зинаҳои ифтихорӣ талош варзиданд. Мусобиқаи мазкур охирин сабқати расмӣ дар мавсими равон ба ҳисоб рафт ва дар сабқат бештар варзишгарони хурдсол нерӯсанҷӣ карданд. мусобиқаи кушодаи шаҳрӣ аз рӯи муҳорибаи классикӣ ташкил гардид. фикр мекунам ки ин мусобиқаҳое ки мо мегзаронем дастаҷамӣ барои беҳтар шудани варзишгарон ва аз байни инҳо мо дарёфт кардани чеҳраҳои нав ки то ки аз ин байни инҳо мо бидонем ки киҳо ба дастаи яккачини ҷумҳурӣ ворид мешаванд ва дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳуравӣ парчами ҷумҳурии тоҷикистонро баланд мебардоранд. чуноне маълум шуд дар мусобиқа варзишгароне қуввасанҷӣ карданд ки аз машқу тамринҳояшон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст, аммо дар иҷрои сабку усулҳои хоси муҳорибаи классикӣ маҳорати хуб нишон доданд. зимнан дар чемпионати ҷаҳони имсола миёни кӯдакон варзишгарони мо сазовори 5 медали тилло шуда буданд. مخصوصا که در سال 2019 3 بار چمپیون شدم. من سعد مصطفی 4 ماشین من مشق میکردم. جای اول را اشغال کردم. من میخواهم که چمپیون جهان شوم. лозим ба ёдоварест ки нахустин мусобиқаи расмии байналмилалӣ дар риштаи унифайт ҳанӯз моҳи январи соли ҷорӣ баргузор гашта буд ки дар натиҷа ба умедҷон бобозода дар сабқати осиёи зимистонаи унифайт ба гирифтани мақоми аввал даст ёфт. ҳамзамон номбурда дар ин ришта аввалин медали тиллои мусобиқоти ҷаҳониро байни бузургсолон ба даст овардааст. ин хурдсолон ки акнун қадами хешро дар ҷодаи варзиш гузоштаву дар қалб умеди фатҳи музаффариятҳоро мепарваранд, аз натиҷаҳои шоёни дастпарварони федератсия ба хубӣ воқиф ҳастанд. سه رقیب داشتم و هر سه آنها را شکست دادم و خیلی شاد هستم که در این خیلی مسابقه اشتراک میکنم. من خداداد عبدالمومن در این نمود 3 سال شد که تمرین میکنم. امروز من در این مسابقه امروز سه رفیق داشتم و آنها را مغلوب کرده جای اول گرفتم. яке аз ҳадафҳои асосии федератсияи ғайрикасбии унифайти ҷумҳурӣ тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. ман дар ин мусобиқа соҳиби ҷои якум ва дуюм ишғол намудам. манро афтода нестам ки дар ин мусобиқа ҷои якуму дуюмро ишғол намудам. ман мехоҳам ки дар оянда чемпиони ҷаҳон шавам. мақсади ман фақат чемпиони ҷаҳон шудан аст. мураббии ман карим фаришер аст. ман ҷои дуюмро ишғол кард ва ман 4 та ҷои якум дорам, 2 та ҷои дуюм. ман мехоҳам дар оянда мураббии варзиш шавам. федератсия мазкур аз қабили федератсияҳоест ки дар шароити кунунӣ дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишварамон ҳамзамон иштирокии фаъолонаи дастпарваронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. ҳамчунин кори муваффақонаи федератсия дар омода намудани мутахассисони ҷавон баръало эҳсос мегардад. من حامد محمد هستم. من خرسندم که جای اول گرفتم. رحمت به استادم که مرا به این مرتبه رساند. من در آینده میخواهم که مشق و تمرین ها را زیاد کرده چمپیون جهان شوم. ҳамин тариқ дар соли 2019 дастпарварони федератсияи ғайрикасбии унифайти ҷумҳурии тоҷикистон аз мусобиқоти ҷаҳонӣ ва осиёӣ 8 медали тилло, 9 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба ватан оварданд. дар охир ғолибону ҷоизадорон бо медалу дипломҳо қадрдонӣ карда шуданд. чуноне маълум аст, тоҷикистон дар радабандии нави федератсияи байналмилалии футбол мавқеашро дар байни 211 кишвар бо 1152 имтиёз дар ҷойгоҳи 121 нигоҳ дошт. дар феҳристи нави федератсияи футболи ҷаҳонӣ Белгия мисли пешин бо 1765 имтиёз ҷойи аввалро касб намудааст. Фаронса бо 1733 имтиёз
дар зинаи дуввум ва Бразилия бо 1712 имтиёз дар зинаи севум ҷойгир шуданд. Тоҷикистон дар байни дастаҳои мунтахаби миллии Осиё ки ба Конфедератсионии футболи Осиё шомиланд, мақоми 23-умро соҳиб шудааст. Дар Осиё Ҷопон дар мақоми аввал қарор дорад. Ёдовар мешавем дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар марҳилаи дуввуми интихоби қаҳрамонии ҷаҳон 2022 дар гурӯҳи F бо тимҳои миллии Ҷопон, Қирғизистон, Мянмар ва Муғулистон рақобат мекунад. Мунтахаби Ҷопон ки бо 12 имтиёз мақоми аввалро касб намудааст, бешак соҳиби роҳат ба марҳилаи севуми мусобиқот мешавад. Дастаҳои мунтахаби Қирғизистон ва Тоҷикистон ки 7 имтиёзӣ гирифтанд, барои ҷои дуввум талош доранд. дар варзишгоҳи литсеи рақами сеюми барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе миёни хонандагони синфҳои 8 то 11 ин макони илму дониш мусобиқаи хурди футбол ҷараён гирифт. мусобиқаи мазкур таи як ҳафта байни хонандагони синфҳои болои литсеи мазкур идома кард. дар интиҳо дастаҳои ғолиб аз ҷониби ҳакамони ин сабқа муайян гардиданд. дастаи футболбозони хонандагони синфи 10 литсеи номбаршуда тимҳои ҳарифонашонро дар ин сабқа мағлуб намуда пешсафи мусобиқа гардиданд ки дар вазъияти тантанавӣ ба бозингарони даста ҷон ва ифтихорномаҳо супорида шуд. дар литсеи мо мусобиқаи футболи худ бахшида ба ҷашни 30-солагии Сихлолия гузаронида шуд ки дастаи мо ҷои якумро ишғол намуд ва мо бо ҷом мукофотонида шудем. ёдовар мешавем ки мусобиқаи мазкур барои ташаккули тарзи ҳаёти солим ва оммавияти варзиш инчунин таҳким бахшидани дӯстӣ миёни хонандагони литсеи рақами сеюмӣ барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардид. дар он 7 дастаи хонандагони синфҳои 8 ва 11 ширкат варзиданд ки футболбозони синфи 9 А мақоми дуюмро ишғол карданд. мо дар мусобиқа дар байни синфи 8 то 11 сазовори ҷои дуюм гардем ва дар оянда кӯшиш мекунем ки сазовори ҷои якум гардем. таври омӯзгорони соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ иттилоъ додан дастан дар корони сабқа тасмим гирифтанд ки чунин тадбири варзишро миёни ҳамаи синфҳои литсе гузаронда онҳоро ба дигар қуллаозмоиҳои сатҳи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ омода намоянд. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо аҳли эҷод пешкашатон намудем. Дилбохтаи варзиш бударо ба ин васила дар таҳким ва ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим саҳми беандоза гузоштани шумо орзуи деринаи мост. хайр, шоду пирӯз бошед.